ассалому алайкум дӯстони азиз, апа ва хоҳаракҳои ширини ма, модарони бениҳоят меҳрубон, ҳама каса хуш омаден ба канали мо. Умедворам ки сеҳату саломат ҳастен. ирӯза навори мо бошад тарзи тайёр кардани галбси мешавад. зиёди ай хоҳаракҳои мо дар комментариҳо хоҳиш мекарданд ки апаҷон галбси тайёр кунен, мо ҳам айрӯи шумо нигоҳ карда галбси тайёр кунем. ҳарчанд ки дар каналу ма дорам якчанд бор галбси тайёр кардагим, хай бо барои хоҳаракҳои худам як бори дигар навор кардам. ба мо лозим мешавад пиёз, 2 дона пиёз буд даиҷа. дар оҷа аввали видеода чӣ хеле дидем 3 дона пиёз буд ва 1 дона пиёза ма дар даруни фарш андохтам. пиёза андохтем, камтарак жарид кардем. баъд духтаро ӯ дар даруни гӯштай ва ями як қусок гӯшти жарид кардаги будак дар холодильник. ҳам хел бо майда реза кардаму андохтам. ша хай гуфтам ҳайф нашава. анам хел хай помидорам ки андохтем бо камтари дига жарид мекунем. баъд мондаги маҳсулотҳо болгарский, картошка, сабзӣ ҳамаи иёра ҳамхел навбат қати андохта як камтарак мезирбонему. баъд об меандозем, нахуд меандозем. ҳамаша дар ҳамин навор хушрӯ карда нишон додагим. апа ва хоҳаракҳои ширини ма, мехоҳам ки дар ҳамҷа миннатдории худро ба шумо бирасонам. ҳазор раҳмати калон ки ин қадар гапакҳои хушрӯ менависен дар комментария. завқи маро дучанд мекунен ки ман хеле тез тез видео кунам. ҳарчанд ки дар ютуб ҳозир просмотр нестай. дар Россия маҳкам шудагай ба фикрам ютуб барои ҳамин тамошобино кам шудагиян. ма ами як нафарам ки боша сравно ма навори худма мекунам, видеои худма мекунам, рецептҳои худма мемонам. барое ки аму як нафарам боша, як нафарам барои ма арзиш дорад. ҳаматона хосай барои Аллоҳ дӯст медорам. апа ва хоҳарҷонои ман, кадоме ки ватсапи ма дар нависта иста буден, занг зад иста буден ки ма ҷавоб намедодам ё ки ватсапи ма кор намекард, узри зиёд. анам хеле як камтар мушкилӣ омад, ватсапом ай байн рафтак, дубора вастанавид кардам. ҳамун номерои тоҷикӣ кор кардиста ватсапаш 985 88 80 45. метонем ки муроҷиат кунем. оиди реклама, оиди намедонам ягон саволо бошад, барое ки подписчиком ҳама ҳамун номерома медониста, ҳамун кати дар алоқа будан қадима. як миёна ай байн рафта буд, ҳозир дубора вастанавид кардам. чӣ хеле ки гуфтам, инам хел хайр. чӣ хеле ки дидем ба навбат ҳамаи ҳамун маҳсулотҳомро андохта жарид кардем. баъдан анам хел як пиёла нахуд андохтем, об андохтем. ана ки и деги мо зирбакш меҷӯша. баъд оҳиста оҳиста болгарскира меандозем. ина даиҷа боша фарш, пиёз. чӣ хеле гуфтам, як пиёза дар дарунаш реза кардам. фарш будак рости грамша намедонам чанд қа буд, чени як коса бори буда. баъд як дона пиёзу чени ним пиёла бринҷ тар кардаги будам. баъд хай намак мекунем, дар оҷа мурчу зира мекунем, якҷоя мекунем шаю, дар даруни ҳамун болгарскиҳо пир мекунем. фикр мекунем ки ҳамаи мо занҳои корҳои даст мо мебиёем, хеле пир карда мондем. даиҷа боша камтарак помидору бодринга реза кардам. ина даиҷа деги мо ҷӯшидестай, ози мо болгарскиҳоша меандозем. баъд ман як бори дигар галбси тайёр карда дар канал монда будам. як хоҳарҷони мо савол додиянд ки апаҷон амо кунаки болгарския вақте ҳуй каден гирифтен, фарша андохтен, гашта намемонен? не хоҳарҷон, намемонем, вай намереза худаш. ҳамхел хушрӯвак меиста. ози баъди ҷӯшиданаш биненда намереза ягон гар. бе ягон ташвиш, бе ягон дудилагӣ метонен ки анам хел пир кунен, даҳнакша намонена мешавад. инам хай болгариёро андохтем. мемонем ки яку буҷӯша.
ина дар ҷои хушро када ҷӯшида истаедаги мо бигем ки қариби тайёр шиданай. Як кам тараки дига меҷӯша, баъд мебардорем. боинем хеле бодрингу помидорро ҳам хеле хушрувак реза кардам, украшат кардам. Даву пиёла зелинай реза карда мондаги буд. Барои болои ами косада мебардорем галбусиро, баъд дар болош зелин мекунем. даиҷа боша ина галбусии мо ҳам тайёрай. бовар кунен ҳаво ҳам қадар гарме аст, яки ҳар рӯз компот меҷӯшонам. чӣ хеле ки навор накардам. ирӯз хай тайёр кунам, насиб бо навор мекунам. ҳар рӯз анам хел олуву олучаву малинаву ина меёра ҳамара дар холодильник заморозит када мондагиам чӣ мекунам. баъд кам кам аҳар кадомиш мегирама меҷӯшонам. хай барои фарзандо ҳам витамин мешавад. даиҷа ина болгарскиҳои мо нигаҳ кунен, айдаранаш фаршош нарехта, хушрувак истода. инам хеле хушру када бардоштем ша. ина даиҷа боша зирбахшам бардоштем, оби ами шӯрбочаша бардоштем, давҷа галбусиро аделни бардоштем. нигаҳ кунен чиқадр иштиҳоовар фикр мекунам. биёд ба мазза шудаги буд. хай ами чӣ хеле тайёр кардам, ҳам хеле тайёр кунен. ако ҳамаи занҳои мо метавонанд боди он бора мегӯм ина барои хоҳарҷонҳоем ки нав ёд мегиранд, барои ҳамво гуфтестам. бо мақсад ягон касе сахтиш нараса ки ихча ҳунарманд гирифтаистаю моро беҳунар нея. хай ака навор мекунем, мо канал дорем. дар канал ки мепартоем маҷбурем ки тарзи тайёр кардани ҳамира мо сода карда фаҳмонем ки хоҳаракҳои мо бифаҳманд. хай дар иҷа шумо дидагиен шорсда партофта будам. и хай боғи отаҷон май ки хай ҷугорӣ доранд, бисёр чизо доранд. ҳоли як рӯз бо навор мекунам, барои шумо мемонам. ҷугорӣ чинда будам, овардам хона, инам хеле ҷӯшондам. тоза кардам шаю чи об дар шорс партофта будам. як хоҳарҷон пурсиданд ки оби хунук андохтем ё ки оби газ. мо оби хунук андохтам ша. фарқ надора, ами барои ҷӯшидане ку як хеле буҷӯшад сахт, баъд паст кунен, даҳаша маҳкам кунен, дар буғ паза чӣ қадар бамазза мешавад. неки ин ҷугори худаш беирам ҳам хеле бамаззаҳак буд ки намедонам ё ки ай буғи отам боша, барои ҳамин ширини баъд бамаззаи бадто ам хеле хай ҷӯшондам ша. нигаҳ кунед чӣ хеле паст кардагем ки алоби паст да ҷӯшидаиста. ира ма ами дар алоби паст қариби 1 соат ҷӯшондагем ша. хушрувак пазондамаш. инам хеле хай ҷугориякҳои морам тайёр шуда. апал хоҳаракҳои ширини ман, худованд ҳамаактона нигаҳбон бошад. видеои морам оҳиста оҳиста ба анҷом мерасад. баъд дар комментария силкаи канали Рақияҷона мемонам. дар омада подписатсия ва лайк монед. беҳад хурсанд мешавада, дастгирӣ мешавад ай тарафи шумо. миннатдорам аз ҳамаи шумо, пешакӣ раҳмат. ҳатман дастгирӣ кунед канали Рақияҷона. дар канали Рақияҷонам худаш видеоҳои нав ба нави интересни мепартоя. оиди дарс, оиди чизсозӣ, оиди пухтупаз, ҳамаи чӣ мепартоя. дар оянда насиб худо хоста боша. хайр дӯстони азиз, дар паноҳи худо бошед. ҳамаактона дӯст медорам.